дуруд ҳамдиёрони азиз, мо бисёр орзу доштем. мехостем ки як дармонгоҳе, як осоишгоҳе барои халқи худамон бисозему ва хизмати халқамонро кунем. мо чандин қиндиҳоро гузаштем, чандин пастиҳоро гузаштем. шумо ҳам бодарак ҳастед аз қиндиҳои мо, аз пастиҳои мо, аз болоравиҳои мо. шумо ҳам бодарак ҳастед ва мо хеста ба пеш боз ҳаракат кардем, ба пеш рафтем ва ҳамин дармонгоҳро сохтем, ин осоишгоҳамонро сохтем. ва имрӯз мо метавонем дар ин осоишгоҳ ва дар ин дармонгоҳ хизмати халқи худамонро кунем. мо ба яке орзуҳои калонамон расидем ва чандин солҳо пеш бисёри беморон мегуфтанд ки доктор Бахтиёр, нархи тавбататонро арзонтар кунед ки мо да дастрас шавад, мо ҳам рафта тавбат гирем. имрӯз ки мо ба орзуямон расидем ва мо ҳам мехоҳем ки ба ҳамон шахсоне ки кам бизоат ҳастанд, шахсоне ки дасташон намерасад, маблағашон кам ҳаст, ба онҳо тахфиф эълон кунем ва ба онҳо ёрӣ расонем. барое ки вақте ки мо ин осоишгоҳро сохтем, ин дармонгоҳро сохтем, мо на сармоягузор доштем, на саҳмгузор доштем. ҳамаи корҳои мо бо ёрдами ҳамин ду дастону ва ҳамин ангуштон аст ва ҳамин ҳунаре ки худо ба мо додааст. шукри худо, имрӯз мо ба орзугон расидем ва мехоҳем ки ба дигарон ҳам ёрӣ расонему ва ёрдам кунем. дар поёни ролик ман рақамҳои телефонҳоямро мемонам ва касе ки мехоҳад ки ба ӯ ёрӣ мо расаду тахфиф кунем, ба онҳо ёрдам расонем, маблағашон кам ҳаст, зӯрашон намерасад, мо ҳатман ёрии худро мерасонем. саломат бошед. раҳмат барои таваҷҷӯҳатон.